Ассалому алайкум, падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Чӣ хеле аз пушти мо маълум аст, дар ноҳияи Фархор қарор дорем. Имрӯз ман хостам, ки ноҳияи Фархорро аз даромадаш сар кардӣ то тамоми кӯчаву ҳамаша барои шумо нишон метам. Барои дастгирии мо ҳатман лайк, подписаться ва видеоро дар имотон поделиться кунед. Мешинем, аз зебогиҳои ноҳияи Фархор, яъне ки аз зодгоҳи ман дидан мекунем. Биёед, якҷоя Фархорро мегардем. Муҳоҷирони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, намедонед, ки ба кӣ раведу ба роҳат, ба боварӣ равед, акай Абдукарим дар хизматонае. Салом алейкум, бачаҳо. Ина Худованд насиб куна, ай сарҳад гаштем. Не, бачако, ҳама биёен, бачаҳо. Хел гузаштем? Сиҳат, саломат, бо хусти Аллоҳ. Раҳба, Худо ба шукр, нағз рафта омадем. Мошинашон беҳтарин, гарми хунукӣ надорад. Нағз рафта омадосем. Мана, хоҳишмандо бошанд, омада рафтан гиред. Э, раҳмат, Ман худам бародар. дуюм маротиба аст, ки мошини ҳамин одам ки рафтосем. Бисмиллоҳ гуфта сухан ронам ман, шоиру ҳофизи ёвонам ман, васфи мардони чароғчӣ карда баҳратон аз дилу ҷон хонам ман. Генпрокурори ҷумҳуриямон буд Ҳусензодаи ҳамшаҳри мо, номи ӯ номи ҷамоат бигирифт, ҳайкали мармари ӯ дар бари мо. Ёди бои шоҳин карда кунун, ёди осори гарони ӯ кунам, мактаби деҳа ба номаш бошад, сажда бар роҳи равони ӯ кунам. Ҳаргаҳе сӯи маориф биравам, Наими тура ба ёдам ояд, шаҳиди пок Шарофуддин ҷон, чун дили банда ба фарёд ояд. Раиси маҳалла чандин солҳо нек Фатҳулло Каримӣ будааст, ифтихори деҳаи худ менамуд, раҳмати шахси кариме будааст. Ҳаргаҳе бинам Собирҷонро, ёди Қалуқшои бобо мекунам, рӯҳу арвоҳаш Худоё шод бод, каф бар ӯ бурда дуояш мекунам. Бо акои Сайфуддин лаҳзаҳа ке вохӯрем дар қади раҳ дарёвон, назаре карда ба сарви қади ӯ, ёдам омад Сайфуллои Сулаймон.